Салому алейкум бародарои ма. Имрӯз мебинед чӣ хеле ман хирсандам. Навора то охира тамошо кунед. Хабарои беҳад хубтон дорам иншоаллоҳу раҳмон. Кадомед ки одами хайрхоҳӣ, ман боварӣ дорам беҳад хирсанд мешавед ба худо. Аввал видеоша дида будем, мумкин баъзеотон беҳад ғамгин шиден яккара вақте медонед гап сари кадом мавзӯъ мерава, аммо акае ки дар оғил зиндагӣ мекард, иншоаллоҳу раҳмон ирӯз зиндагиш хеле хуб шид. И ҳамаш ба дастгирии шумо буд бародаро. Оз ма то охира тамошо кунед, ман навороша мемонам. Пеша гапҳояша гуфтан яка видеоша мондан, ма гапи хидма фикри хидма бугум. Азор раҳмат барои ҳаматон бародарои ма. Ма мефахрам ки ҳамин хел бародарои тоҷик, ҳамин хел бигем хайрхоҳ дорем. Миллати тоҷики мо иншоаллоҳ ҳамашон хайрхоҳ буд, ҳаст, мемона иншоаллоҳ. Баъд баъзеҳош нависондан эт короче ба ҳами талбандагӣ гадоӣ тудасуда ҳар кас ҳар чиз меган. Ҳами одамое ки мо мепартоем, аввалаш бародареро мегумад ки худоро зӯрак ки ба ин рӯз нагардиву кӯча ба кӯча гадоӣ накунӣ. Шукр бугӯ шикамат серая танат пӯшидаай. Ин мардак маҷбурай. И агар депор намебуд, ҳоли меомад кор мекард, соҳиби ҳама чӣ мешид. Зиндагӣ одама маҷбур куна, ҳамаи кор дар розӣ мешавад. Барои ҳамин ҳеҷ вақт ин гапҳота нагӯ бародарҷон. Ина бинед ки ба ёдтон боша, як нафар дигар аз шаҳри Душанбе як апашкара видео кардем, як нафар пайдо шида буд, гуфт апаҷон фарзандта бар залда бимон, иловагии забони англисӣ гуфта буд, намедонам переводчик бира бимон, ҳар моҳ сумаш дар калаи ма. Ина ӯ ҷиян оли хондеста иншоаллоҳ. Пагаи оянда калон шава, бо ҳамун соҳиби як вазифа кишид, бо мекуна ёрдам, эҳтиёҷманда ёрдам мекуна. Ана чӣ хеле ки ҳамин хел шид, ана бои яккадани як бародармон ай ҳамин шаҳри Москва, ана намедонам ай кадом шаҳри ҳамин Россия, хулас занг зада гуфта якаҷон квартира бигӣ, ҳар моҳ сумаш тани ма. Ҳазор раҳмат ба ҳамун бародарам ни. Ана и бародар да карташ 12150 сомон ҷамъ шида буд. Ана бигем чанд қадар қарздорӣ буд. Ҳамин вақте ки кор намекард, хай дидем ки оғил чӣ хеле, оғил хунукай, фарзандош касал шида буд. Ба хотири лечения мо худашам касал буд. Ай аптеко қарздор буд, ай магазино қарздор буд. Қарздоша поли нол кард. Бигем квартираша хавнаву ака дастгириш кард, як квартира гирифт. Оли ман навороша ҳамаша мемонам. Ҳамаша тамошо кунен, ба сабр тамошо кунен, хоноша квартирошам тамошо кунен. Ана бо болои и акара худам як пешниҳод кам, гуфтам барои зиндагиш пеш рафтам. Помидор, бодринг, амтаи чизо гирифта савдо ки гуфтам, сумта оборот бите ки бо пага бесум намонӣ. Ина фикри мо қатъи розӣ шид. Ҳозир дар бозор ина помидор, бодринг ҳарчи савдо ки ҳеста, ишам наворшам мемонам. Иншоаллоҳ кадоме ки хайр кабд бо хирсанд мешавад. Кадомет хайр кабден, Аллоҳ хайрта бо зиёда када нависонад дар номаи амолат. Ҳамата Аллоҳ нигаҳбон боша. Ман хирсандам, ҳамтаи бародарои хайрхоҳ дорам. Видеора дальше тамошо кунем. Ина бародаро, намо на омадем, ина ҳамом, баня, туалет, ина об, ина ҳавлӣ. Омадем, съёмка кардем, шуморо нишон медиҳем. Ина иса раҳа, иброи бозор мерем. Ина баня, иш туалета, инаи хона, инаи хона, ина. Салом алейкум бародарон. Ҳар куҷо боше зинда боше, ба дастгирии акай Бобоҷон, ба дастгирии шумо, ба акай Бобоҷон, ба кулли мардуми муҳоҷир, ҳамаи шумо раҳмати и дунё охирата мерасонам. Худованди бузург хоки назар бигардад. Бародаро, ин шумо ба дастгирии шумо ака ина ман қарзома додам, ҳамаша, ҳама қарзома додам ака. Ина паспорт паспорте ки буд, 5 та паспорта ина гирифтам ака. Ина 2 та, ина 3 та, 5 та паспорт ака гирифтам. Ина 5 та паспорта гирифтам ака. Акаҷоно, ина омаде квартира ба дастгири шумо, ина омаде квартира. Худоро шукр, ки мақсад мо ҳам рӯшания медиҳем. Ина кӯдакҳои ма мисол ҷои рӯшания дидан, хонаи гарма мебинанд. Иншоалло, ҳама ҳама ба дастгири шумо, ба кӯмаки шумо, бародаро. Общий пуле ки мо дар ҷамъ шуда буд, мақсад 10 000 сомон ҷамъ шуда ака. Тамоми қарз ма додум, акаҷон. Бародаре ки мақсад барои именно барои ҳамин квартира мо ба пул партофт буд, 1000 сомон, ҳамон бародарам Худованди бузург нигаҳбонаш бошад, файзи баракатро дар сараш бирезонад. Худованд дасти кама набинад, ки гуфт ки бародар, гу ҳамин тавр пули квартира, мақсад як квартира ҳаро бигӣ, як квартира гарм бигӣ, ҳамин пули квартирата ҳар моҳ ман месупорам. Пули квартира дар гардани ман, бародар, дастгирӣ мекунам ба хотири кӯдакон. Як квартира бигӣ, ки мақсад дига дар инҷа хеле азоб мекашед. Худам ака ин дорум, ина дорум ака. Мақсад як қимат дига нависондаган ака, мақсад дига нагирифта будам. 500 сом пул аз сари ҳамин 10 000 пуле ки буд ҷамъ шуда, 500 сом пул мобака. Агар имкониятш бошад, мақсад кадомед ки дастгирӣ мекунед, кадомед ки мақсад дигар ҳамин ҳолати мо дидем, дастгирӣ кардем, худованд дароз кунад, умри фарзандотонро дароз кунад, хурдагитонро фақат дар тӯи тамошоҳо сарф кунед, дар рӯзи хурсандӣ андаке дастгирӣ кунед, ки мақсад ба кори вазбина намешад. Ина ба ҷога хом ака, миёни дига намешавад бар шумо вазбин. Агар имкониятш бошад, агар имконаш бошад, каме дастгирӣ кунед. Ина пеши бозор дем, я бозора бозорем, савдо кунед. Ман агар кадоме ки дастгирӣ мекунед, мақсад қарз бигирем, қарз фарқе надорад. Иншоалло, ба як тӯли як моҳа, дери дер як моҳа, иншоалло, худаш мақсад ман мегардонам. Оди ҳамон акае ки мақсади гап пули ҳамин квартира додагиай, иншоалло, ака ӯ бечораам гуфт, ки ваъда намекунам, лекин туғри шавад, гуфт, ба ҳамин 2 рӯза, 3 рӯзара иншоалло, гуфт, роӣ мекунам ба ҳамин 2000. Мақсад ту бозор бои зиндагӣ чанд мо ҳамоқа хурсандем. Мақсад яке, агар ака роӣ куна, иншоалло, ҳамо ягон та дига ман гуфтам, ки ягон чӣ хоҳиш намекунам. Агар ки мақсад дигар натонам, он зиндагӣ дорам, агар ки натонам, дигар чӣ накунам, хайр, дастгирӣ кунем. Ҳамин 10 рублиам ки партия, иншоалло, 2000 сомон ҳеҷ гапе нест ака. Якним 2000 қатъи мардум ҳаминҷа ҳамаш мегӯяд бозор омадагӣ. Мақсад ҳам ҳамин квартирантҳое ки дарастанд, ҳамаш бозор буданд. Ҳамура иншоалло ҳаму бубурам, ба бозора бурам, ҳамин як тӯли як моҳа, иншоалло, бо ман пултона гардона метиҳам ака. Агар ки қарз роҳӣ мекунед, кадомед ки дошта бошед, гӯе ки мисол ман худам як одам мақсад 2000 сомон роҳӣ мекунам, тӯли як моҳ мақсад пули мана обратно битиҳад, ҳечам ака, ман розием. Бо беҳтарин кор мешавад, ки мақсад як одам дастгирӣ мекунад, қарз бада метиҳам, мақсад ман ҳамун пула мегардонам, як одамро метиҳам ака. Ҳазор миннатдорам. Аввал ай Худованди бузург, дуюм ай акаи Бобоҷон, сеюм ай халқи муҳоҷире, ки ин қадар ғамхорӣ карданд, ин қадар дастгирӣ карданд. Ҳастанд бародарое ки мақсад падар модаро, ҳастанд бародарое ки мақсад дар як положение ки мисол дигар вазминтар, мумкин бо аймада вазминтар бошад. Чӣ хеле ки шумо дар комментарӣ нависондед, чӣ хеле ки мақсад шумо моро дилбармон кардем, ҳар яку яке шуморо Худованди бузург дар пушти паноҳаш нигаҳбон бошад. Тамоми кулли мушкилотон Парвардигорам шуморо озод гардонад. Ҳар